салом дӯстон, хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. ноҳияи рӯдакӣ дар ин ҷо Ленинград фабрика ва рост роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, бари ҳамин бино. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 7-ум ошонаш ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, ман ҳамин подъезд бино лифт надорад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 7 ошона иборат аст. хона дӯстони азиз ба ғайр аз масоҳати худаш боз 56 метри квадратии дигар терраса дорад. пентхаус аст дӯстони азиз. дар умум агар гирем 131 метри квадратӣ мебошад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 380 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. мошинам болои пул қабул мекунад. мошин то 100 000 сомонӣ ҳам бошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва терраса. аз ҳоҷатхона ва ҳамому ошхона шурӯъ мекунем. дар охир терраса нишон медиҳем. ҳоҷатхона дӯстони азиз, ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дутаи дигар ҳуҷраш бениҳоят таъмири зебо дорад дӯстони азиз. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҷиҳати инфрасохтор гирем дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ҳам мактаб аст, ҳам боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, масҷид, бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе ва ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ транспорт зиёд мебошад. хулас аз ҷиҳати инфрасохтор мушкилӣ нест. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин терраса дӯстони азиз 56 метри квадратӣ мебошад. бино чӣ қадер мебинед дар назди роҳи мошингар ҷойгир аст. ихтиёри шумо дӯстони азиз, метонен хонаро харидорӣ карда террасаро ҳам хел монен, ё ин ки метавонен маҳкамаш кунен дӯстони азиз. яъне метавонен фақат дар тобистон истифодаш барен, ё ин ки маҳкам карда ҳама сола истифода барен дӯстони азиз. 56 метри квадратӣ аст. масоҳати қариб як духонагаам гӯем мешавад. барои ҳамин марҳамат, агар дар наворам майда товад, донед ки 56 метри квадратӣ аст дӯстони азиз. нархи хона 380 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.